деҳқонон ва кишоварзони мамлакат баробари кишти сабзавот боз дар заминҳои лалмии бекорхобида ба кишти полезӣ машғул мебошанд. Камолиддин Ҳаитов тӯли 4 сол мешавад ки дар хоҷагии деҳқонии Тоҳир ба парвариши тарбузу харбуза машғул аст. ҳамчунин дар заминҳо помидору бодринг, пиёзу картошка ва нахуд кишт намудааст. ӯ мегӯяд ки дар натиҷаи заҳмати имсолаш ҳосили ҳамаи зироатҳо хуб гаштаасту маҳсулотҳои тару тозаро ҳамарӯза вориди бозорҳои маҳаллӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои наздик мегардонад. 4 гектар замин дорам ка ина кишти такрорира тарбуз коридем. Аввалаш ба пиёз корида будем, ай пиёз 60 тонн ҳосил гирифтем. Ина ҳозираш ба тарбуз дадурин тарбуз ба номаш холер, ай 1 гектараш 20 тонн тарбуз гирифта истодем. Айсин пахта коридагим 1 гектар я 25 сто ҷихорӣ коридагим, поён ба 20 сто шолӣ коридагим кишти такрорира. Ам хеле хосирои хушро гирифта истодем. Барои ҳосила гирифтан деҳқон бояд хушро обработка кардан дар кор. Акун дориё нағз додан дар кор. Вақташ ба ова да вақташ додан дар кор. Камолиддин Ҳаитов воқеан нозукиҳои парвариши палагро дар заминҳои лабташнаи лалмӣ хуб медонад ва ин таҷрибаро ӯ мурри замон аз худ карда имрӯз онро ба дигар деҳқонон меомӯзонад. Тоби ҷамоати деҳоти дар солҳои истиқлолият зиёда аз 450 хоҷаги деҳқонӣ иборат мебошад. шуғли асосиён кишоварзӣ хати машғул мебошанд. кишти асосӣ ба картошка, пиёз ва дигар сабзавотҳо ҷамъоварӣ намуданд. кишти такрорӣ ки шумо дида истодед тарбуз, картошка кишти такрорӣ, шолӣ, ҷугури мураккаб, пахта ва дигар сабзавотҳо кишт карданд. Мардуми тобии ҷамоат назди ҳабикчонда помидор, бодринг, лубиёгӣ, мошт, нахуд кишт қати машғул мебошанд. деҳқонони ҷамоати даствораги истиқлолият мо кӯшиш мекунем ки дар таъмини амнияти озоқоварии кишвармон саҳми хизматмо мегузаронем. аҳли кишоварзони ин хоҷагӣ аз ҳар як порчаи замин самаранок истифода бурда боз ният доранд солҳои оянда заминҳои киштро зиёд карда ҳамчун дар заминҳои бекорхобидаи хоҷагӣ боғи мева бунёд намуда истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навид.